Аз тура танҳо дар як палла монанд, аз ту сангинтарай. Абубакр Сиддиқ гуфт: манам аз пайғамбар шунидам, рӯзи қиёмат ҳама пиёда биёянд, Али бо Фотимаву бо азвоҷи пайғамбар болои асп савор биёянд. Ҳазрати Али гуфт: эй Абубакр, гуфт, ман аз пайғамбар шунидам, ки агар ба ғайри Худо касеро дӯст интихоб кардан шоиста мебуд, ман Абубакрро барои худам дӯст интихоб мекардам. Мега, ҳазрати Абубакрам гашт, гуфт: э Али, гуфт, манам аз пайғамбар шунидам, ки Али Худоро дӯст медорад, Худо Алиро дӯст медорад. Баҳсо дароз. Мега, дарҳол Ҷабраил, мега, назди пайғамбар омад. Ӯ берун да и ду ёри ту бо якдигар баҳс доранд, даромада наметавонанд, рав, дар онҷа қазоват кун. Мега, ҳазрат биромад, мега, беруну вақте ки аз баҳси инҳо ки огаҳӣ пайдо кард, дасти Абубакра гирифт, мега, пеш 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 андохт, гуфт: ин бародари туст, ин беҳтарини кас баъди ман аст, гуфт. Мега, ҳазрата пеш даровард. Лекин муомиларо бубинед, эҳтироми якдигарро бубинед. Зин лиҳоз, бародарои азиз, мо мактаби беҳтарин дорем, мо бисёр як таълимоти зебои динмон дорем. Зин лиҳоз якдигарта дӯст бидоред, якдигарта эҳтиром кунед, ба қадри якдигартон расед. Бисёр чизҳоро ман дар ин сафарҳое ки оз кардистам, ба Худои меҳрубон қасам, зурмон омад, мушкиле барои мо, мо тани сиҳат надорем. Иққа сафарро рафтаву рафтаву рафтанам қуввати бисёр калон дар корае. Боз ман дар инҷа ним соат гап мезанам, барои ҳамин 4-5 соат бояд ман хоб кунам, лекин нест ҳамо имконаш. Аз ин лиҳоз, бародарои азиз, аку ман миннат намегузорам, ман Худоро сипосгузорӣ мекунам, ки Аллоҳи меҳрубон ин фурсата барои мо додааст, ки мо байни якдигар меему, суҳбат мекунем, имонҳои якдигармона об метему, муҳаббати ихлосимонро ба сӯи дини Худо боз зиёд мекунему. Ин бисёри бисёр барои мо хайр дорад. Вале, бародарои азиз, ин масъала хеле масъалаи ҷиддӣ аст, инро бояд ки дар байнтон доим нигаҳ дорем. Иншоалло, ман ай раҳбарои шумо, ай калонои шумо гумони нек дорам, ки Худо хоҳад, шуморо ҳамеша ба ин хубиҳо некиҳо даъват мекунад. Вале ба ҳар ҳолам ки бошад, боз барои тақвияти сухани онҳо ман ин ҷумлаҳоро барои шумо расонидам. Дигар, бародарои аз ин гуфтаҳои ҳазрати домло ҳам бисёр ҳақ мулке ҳаст, ки ҳам одами мусулмон, бародаро, бинед, мегӯяд, вақте пайғамбар бо як кас кес гуфт, ҳазрат, вақте пайғамбар гуфт, касе дар дилаш миқдори як донаи арзан кибр дорад, дохили ҷаннат намешавад. Баъд мега, як кас бисёр зебо пӯшидагӣ буд. Баъд гуфт: ҳазрат, агар либосҳои қимат пӯшию пойафзоли қимат, ҳамиам нишонаи такаббурияй? Пайғамбар гуфт: инналлоҳа ҷамил юҳиббул ҷамол. Худо зебоҳай, зеборо дӯст медорад. Зин лиҳоз, додарои азиз, шумо мусулмонед, шумо бояд либосҳои зебо пӯшед, доим бояд тоза бигардед, сар рӯтонда, мӯи сартонда, риштонда. Ҳатто як нафаре омад, мегӯяд, дар ҳадиса ҳамин ҷаноби имом Байҳақӣ ривоят мекунад, мега, як нафар омад, мегӯяд, тасаввур кунед, бародарои азиз, ҳадиси саҳеҳ аст, мегӯяд, вақте омад, мега, ҳамин хел нами мӯи сар, мега, ҳам тарик тамоман, на шона дорад, на тартиб. Мега, вақте хост бо пайғамбар салом кунад, ҳазрат гуфт: барем, ба тартиб биёренаш. Бурдан, мега, шонаш кардан, тозаш кардан. Мақсад, омад, ҳазрат салом карда гуфт: ин беҳтар нест, ки аз ӯе ки хитаранги шайтон карда буд? Яъне пайғамбарам, бародарои азиз, аз дидани сурату сиккаи мову шумо ҳам ин албатта ба албат аҳамият медоданд. Зиндиёт, шумо ҳам дар ҳамин ҷа либосакҳои зебо пӯшид, дар ҳамин ҷа мақсад як сару рӯотонда аҳамият додем. Гуфти акаи домуло ҳам, ки охир ҳам мусулмонем, ҳам як миллати тоҷика дар чашми ё муаррифӣ мекунем. Дар инҷа ҳамаи миллат ҳаст, ки ино мегӯяд, аҳамият наметаҳанд, аҳамият метаҳанд. Бигзор дар рости мардуми мо, тоҷики мо, инҳо бештар мақсад гумони пайдо кунанд, ки ҳақиқатан миллати тозаанд. Ман вақте дар хориҷ мехондум, Тамоми миллат мехонд. Университети мо байналмилалӣ буд, хоб, яъне ҷаҳонӣ буд. Дар ҳамонҷо тамоми миллат мехонд, лекин аз ҳама миллати ҳамин тозаи фасон мо туркҳоро ёфтем. Вақте ҳамин туркҳо қатъи мо мехонд, мо дар хобгоҳ хоб будем. Медромад, ба Худо қасам, намегуфтӣ, ки ҳамин толиби манам, ҳамин студент. Чӣ қадр тоза мегаштанд, чӣ қадр олуфта мегаштанд. Барои ҳамин бигзор шумо ҳам миллаттона, ватантона ҳам бо дар чашми ё муаррифӣ кунем. Яъне миллати мо, мардуми мо албатта ҳамин хел мардуми тозаанд. Оли мо дар Амрико будем, ҳамон як Ню-Йорк дар як хонада меҳмон шудем, панҷ шаш домло барои диншиносӣ моро бурда буданд. Ҳамон амрикоӣ мегардад, мегӯяд, ки ана Тоҷикистон, шумо дар хонаотон холодильник доред? Ӯ гӯё ки афто мо холодильника надидем, че холодильник. Як дар нигоҳи мо ҳам як чизе доранд, ки гӯё ки инҳо дар адир зиндагӣ мекунанд. Мегӯяд: «Холодильник дорем?» Мегӯем: «Дорем мо холодильник». Телевизор, телевизор ҷалав зада, телевизорро безор шудагӣ. Ин одамо чӣ хел моро тасаввур мекунанд, бародарои азиз? Барои бигзор ҳамун нодуруст, ҳамун тасаввуроти нодурусти ҳаморо мо аз зеҳншон дур кунем. Дигар, бародарони азиз, дар ин ҷо омадем, фарзандакотона бинем, мисол бачакҳои майда майдакҳоро коре кунем, ки ҳамин забони модариро гум накунем, забони модаришро гум накунем. Падару модаро, ба Худо қасам, агар шумо ба ҳамин ифтихор дошта бошед, ки бачаи ман урусиро ёд бигирад, ин урусиро ёд гирифтан қа мушкил нест. Ҳаминҷа зиндагӣ дорӣ, майда майда як моҳ, агар 2 моҳ телевизорро нигоҳ кунад, урусиро ёд мегирад. Оно ки шумо аз садик сар кардагӣ то мактабаро мебаред, мехонед шумо. Лекин аз ҳама мардӣ ҳамее, ки шумо забони модаритонро гум накунед. Ин бисёр барои шумо як ифтихор аст, ки ту вақте мебарӣ бачаакота ё духтаракота хонаи момаш, хонаи бобош, хонаи авлодаш, онҳо мақсад вақте ин сухани тоҷикӣ мо чӣ ширина, як роҳат дора, оча отат гап зана, чӣ гап мезанад. Вақте бачаи ту, духтари ту намедонад, намефаҳмад, ягон ҷой ифтихор нест. Мо будем хонаида, ки ҳамун ҳамаи фарзандош, дар ҳамин якаи шаҳрҳо будем, ҳамаи Оиша ном дора, Фотима ном дора, Марьям ном дора, як калимаи тоҷикиро намедонад. Забона, бародари азиз, гум накунед. Забонҳоро бояд ки забони модаритонро бидонед. Шумо тоҷикем, бародарои азиз, шумо фахр кунед. Ба Худо қасам, ки ҳамамон бояд, алҳамдулиллоҳ роббил оламин. Ҳамин ай Афғонистон ман як гала қадрдон дорам.